салому дуруд дӯстони азизу қадрдона. То ҳамин рӯз ҳар қадаре ки маҳорат доштем, кӯшиш кардем, дар хизмати шумо будем ва дар ин муддат аз бисёр чизҳо даст кашидем, кӯшиш кардем, маҷбур кардем, омадем оҳиста оҳиста то ки зиндагӣ рафторамонро дигаргун кунем ва имрӯз дар чизе дар мондем ки ростӣ ҳарчанд кӯшиш мекунем, аммо аз ин сабаб аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам. Ман аз шумо пул намехоҳам, аз шумо таъриф намехоҳам, чизе не ба ҷуз хостем ки як дуо. Инсон бо дуо месабзад. дар ҳаққамон дуо кунед то ки ҳар нуқсонҳое ки дар рафторамон, дар кирдорамон, дар гуфторамон, дар зиндагиамон ҳаст, худо бартарафаш кунад, кӯмакмон бикунад. аз шумо ҳаминро таманно дорем ки дар ҳаққамон дуо кунед то ки ҳамаи ин мушкилиҳо, ҳамаи инҳоро паси сар кунем. шарт нест ки даст бардореду дуо кунед. ҳамин нияти шумо ки ба таҳти дил ҳам бошад, гӯед худоё ҳаминро барои рост ҳидоят кун то ки дар хизмати худат ва мардум бошад. ҳамин бас аст. худо нигаҳбони шумо бошад. пеш аз оғоз ва биёед акнун барномаи ҷустуҷӯро шурӯъ мекунем. ростӣ худам дар кӯча будам, худёзер ворид шудем. ҳамин телефон аст, телефони мобилӣ аст. гузоштам ва хостам ки атрофи ин суҳбат кунам. бисёр нафарон ҳастанд ки наздикони худро гум карданд, ҷустуҷӯй доранд, мекобанд ва имрӯз чанд номае ки омад мехоҳам барои шумо қироат созам ва то нафареро агар ки шумо дида бошед, то ки мегӯянд агар ки як гумшудаеро пайдо кунем, чӣ қадар хушбахтӣ аст, чӣ қадар хурсандӣ аст. пас биёед рафтем, чанд қадар номае ки ҳаст ман барои шумо қироат мекунам. доимо мегуфтем ки 10 сомон 100 сомонимона гум кунем чӣ қадар хиҷолат мешавем, аммо инсонҳо ҳастанд ки падар гум мекунанд, духтар гум мекунанд ё ва ғайраҳо, бародар гум мекунанд. ва дар ин бобат мо бертараф набошем, мо бояд паҳлӯи инҳо бошем. паҳлӯ будани мо ҳам фаҳмидед чӣ гуна аст. мо бояд кӯмак бикунем то ки инҳоро пайдо кунем. рафтем. салом акай диловар, мо Қадимов Сафаралӣ Қадимовичро ҷустуҷӯ дорем. 8 сол мешавад ки бедарак. ака фарзанди падарам мешавад. агар пурсед дар куҷо, Подмосковия, деревня Захарова. агар касе маълумот дорад, пас рақамҳо дар поён. ман Муродов Толибҷон Абдуллоевич, соли таваллудам 1994, зодаи ноҳияи Ховалинг, ҷамоати лоҳутӣ, деҳаи Хоҷахалил. соли 2012 то 2014 дар қисми ҳарбии 08-362 шаҳри Чикаловски вилояти Суғд адои хизмат намудам. ман яке аз ҳамхизматамро мекобам. Пиров Фирӯз ном дорад, зодаи ноҳияи Ҳамадонӣ, шаҳри Кӯлоб. агар касе мешиносад, пас хоҳиш ба мо кӯмак кунед. рақамҳо дар поён. мо Зоиров Нозимро меҷӯем. аз соли 2004 ин ҷониб бедарак. Зоиров Нозим Исломович. аз хона баромада ба Русия меравам гуфта, дигар то ҳол хабаре нест. таваллудашон 7 декабри соли 1972. ноҳияи шаҳри Туз. аз рӯи баъзе маълумотҳо соли 2010 охирон бор дар Нижний Новгород дидам. ва акай Диловар Бахшиш 2 расм пайдо кардем. зеро расмҳо зиёд буданд. ҳар боре ки фарзандҳо ё касе ба Россия меомад, модарам расм медод. мегуфт ки пайдо кунед. бале, вафодории зани тоҷик ҳамин аст. баъдан бечораҳо 10 солу 20 сол боз интизор ба умед ҳастанд. ҳар нафаре меравад, акс медиҳанд то ки агар бубинанд ё ки чӣ маълумоте доранд. 2002-2004 замон
номаи навбатӣ. Салом гӯям, саломи шодмонӣ расад аз номи мо бо меҳрубонӣ. Маҳмудов Саид Абубакрович, 14 январи соли 1966, зодаи Исфара, деҳаи Чорко, рӯзи 1 июли соли 2016 аз хона баромада ба шаҳри Сочи, Федератсияи Россия рафтанд. ҳама нишаста абед мекардем. хӯроки нисфи рӯзӣ хӯрок хӯрдан, пас аз хона баромада рафтанд. дигар дарак нест. телефон мекунем, телефон хомӯш. аз соли 2016 агар нафаре медонад ё маълумоте дорад, пас ба ин рақамҳо дар поён тамос бигирад. салом акаи диловар. нома аз ноҳияи рӯдакӣ. як бародари мо 1 моҳ шудай ки даракаш нест. дар Русия қайд карданд. Абдураҳимов Амруддин. агар касе дидааст ё маълумоте дорад, пас рақамҳо дар поён. номаи навбатӣ. рости 2 рӯз аст ки нафарҳо ба мо тамос мегиранд ва пайи ҳам аз мо хоҳиш карданд ки илтимос барвақттар барномаро бароред. номи ин духтаре ки дар акс мебинед Мафтуна аст. Мафтуна соли таваллудаш 2001 аст. 8 сентябри 2001, зодаи шаҳри Душанбе. Мафтунаро ба шавҳар доданд, аммо рамазонӣ буд. ба хона омад, гирья кард ки намеравам дигар ба хона. мо ӯро маҷбур кардем. зиндагӣ пастиву баландиҳо дорад. чӣ фишорҳо буд маълум не. дубора ӯро ба зурӣ бо оби дида ба хона гусел кардем. ёд дорем гирьён рафт, намеравам мегуфт. аммо шунавем ки ғайб задааст. ин ҷо чӣ гап шудааст, касе намедонад. рафту касе маълумот дорад ё дидааст, пас рақамҳои модараш бо бародараш дар поён. ассалому алайкум. мо Исломов Мусохон Қосимовичро ҷустуҷӯ дорем. ин нафар аз шаҳри Кулоб аст, кӯчаи Московский. ман номаро аз шаҳри Озарбойҷон менависам. худам дар шаҳри Озарбойҷон ҳастам. аммо мехоҳам дӯстамро кӯмак бикунам. дӯстамро хоҳараш ба ҳамин шахс ба шавҳар баромад. якчанд сол пеш дар Москав. баъд аз он ин шахсро депортатсия карданд ба Тоҷикистон. ӯ омад, ҳамсараш он ҷо монд. дар байн як фарзанд доранд. дигар аз ӯ ному нишон нест. писарчаашон хело калонак шудааст. мутаассифона дар ҳасрати падар аст. ба ман муроҷиат карданд ки кӯмак кун, аммо бо амри худо кора хубиш дар чӣ аст, шумо ҳамин гуна барнома кардед ва ман ба шумо муроҷиат кардам. рақамҳо дар поён. ин буд барномаи ҷустуҷӯ. рафту нафареро дидаед, ҳатман рақамҳои худашон гузоштаед, тамос бигиред, кӯмакшон кунед. ва рафту шумо нафареро меҷӯед, дар ҳамин рақамҳо 4 расм, каме маълумот ва рақами телефонетон ҳатман аст ки агар касе дид, пайдо кард, то ки ба шумо тамос гирад, на ба мо. боқи худо нигаҳбони шумо. якдигарро эҳтиёт кунед, то ки гум нашавед. то суроғатро наёбам, ман шабонгоҳон нахобам. зиндаи ту, зиндаи ту, از خدا امیدوارم. ای خدا مشکل کشایم، یوسفم را باز یابم. دوست دارم بس که او را تو بوده و نشانم، از تو بوده و نشانم.
یوسفی من را بیابه، از خدا ترس دعاره و نه در پیش خداوند همچو خواهین سر برداره، همچو خواهین سر برداره.